салом мухлисони дастаи Барселонаи бузург. Дирӯз президенти Барса Жоан Лапорта нишасти матбуотӣ гузаронида дар бораи сабаби ба истеъфо фиристодани Роналд Куман мураббии муваққатии Барса Сержи Бархуан ва дар бораи номзади асосӣ барои сармураббии Барселона гаштан Хави Эрнандес ба саволҳои рӯзноманигорон ҷавоб дод. Муҳимтарин суханҳоро оиди ин мавзӯъ имрӯз бароятон шарҳ медиҳем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед имшаб Барселона дар камно бозии навбатии худро дар Ла Лига бар зидди Алавес мегузаронад. Баъди ба истеъфо рафтани Роналд Куман мебинем ки даста дар кадом ҳолат қарор дорад ва метавонад ҳадди ақал бозии зебо нишон диҳад ва умедворем ки дар ин рақобат гол бисёр мешавад. Аз ҳамин сабаб ман дар тотал больше 3-5,000 рубл ставка монам. Дӯстони мо аз 1x дар ин бозӣ ва дигар намуди варзишҳо коэффициентҳои кайҳонӣ пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин нафарони навро бо промокоди $100 то $100 бонус интизор аст. Ссылкаи бозӣ дар комментария. Фурсатро аз даст надиҳед. рӯз бахайр. Имрӯз ман ҳамчун президенти клуб дар ин ҷо ҳузур дорам то ки Сержи Бархуанро ҳамчун мураббии дастаи асосӣ дар ҳафтаҳои наздик эълон намоям. Сержи яке аз бозингарони дастаи бузурги Кройф маҳсуб мешавад ва аз ин бармеояд ки ӯ аз философияи Барселона бохабар аст ва ба боварии мо арзанда аст. Алберт Капеллас ба мо худро ҳамчун мураббии муваққатии дастаи асосӣ пешниҳод кард, вале мо эҳсос кардем ки Бархуан барои ин бештар омода аст ва Алберт розӣ шуд ки дастаи дуюмро тамрин диҳад. Пеш аз оне ки мо Куманро ба истеъфо равон кунем, мо хеле зиёд фикр кардем ки Роналдро ки ҳамчун мураббии муваққатӣ иваз наменамояд ва аз Сержи Бархуан дидан номзади беҳтарин дигар набуд. Дар бозии навбатӣ бо Алавес ва Динамо Киев Сержи дастаро идора мекунад ва баъдан интизор мешавем ки чӣ гап мешавад. Баъди мағлубият аз Райо Валекано мо тасмим гирифтем ки Роналд Куманро ба истеъфо фиристем ва ман аз ӯ ташаккур мекунам барои мо ҳамкорӣ карданаш дар замони душворе ки мо дар он қарор доштем. Натиҷаҳо қобили қабул набуданд ва онҳо маро маҷбур сохтанд ки Куманро ба истеъфо фиристам. Мо агар чора намеандешем, кӯшишҳои мо барои мубориза барои унвонҳои қаҳрамонӣ бенатиҷа анҷом меёфтанд. Ман бояд Куманро барвақттар аз кор озод мекардам, вале баъди ғалабаҳо дар бозиҳо бо Динамо Киев ва Валенсия фикр кардам ки ӯ боз ба як шанси дигар арзанда, зеро дар даста бозингарони ҷароҳатбардошта хеле зиёд буданд. Мо ҳоло ҳам барои Ла Лига ва Лигаи Чемпионон мубориза бурдан дорем ва ба наздикӣ ҷоми шоҳона низ оғоз мегардад ва мо то ҳол имкони худро барои қаҳрамонӣ дар ин се мусобиқоти муҳим гум накардаем. Ҳангоми президент шуданам ман бо Хави суҳбат карда ба ӯ гуфта будам ки Куман то охири шартномааш дар Барселона кор мекунад, вале афсӯс ки истеъфои ӯ хеле дер амалӣ гашт ва ман ин масъулиятро бар дӯши худ мегирам. Барои президенти пештара ҷубронпулии сармураббӣ муҳим набуд, вале муносибатҳои ёрди Кройф бо Куман хуб аст ва мо доираи ҷубронпулии ӯ кор карда истодаем. Нисбати Хави фақат гуфтаниям ки ӯ хеле тараққиёти калон кардааст ва одамони гирду атрофаш ба ман фақат тарафи мусбати ӯро баҳои баланд доданд. Чанд моҳ пеш доири омадани ӯ мо суҳбат карда будем, вале ман бозам тасмим гирифтам ки барои Куман шанси навбатӣ диҳам. Мо муносибатҳои дӯстона дорем ва бо Хави тез-тез суҳбат мекунам ва медонам ки ӯ чӣ фикру ақида ва нақшаҳо дорад барои пеш бурдани Барселона. Ӯ ҳамеша ошкоро изҳор мекард ки орзуи сармураббии Барселона шуданро дорад ва дер ё наздик ӯ ҳатман мураббии Барселона мегардад. Ин ягон ҷои шакку шубҳа надорад. Вале ман гуфта наметавонам ки ҳоло маҳз ӯ ба Барселона меояд, зеро номзадҳои дигар низ вуҷуд дорад. Бо омадани сармураббии нав низ ман ба кори ӯ ба чӣ гуна гузарондани тамринҳо ва интихоби ҳайати асосӣ дахолат намекунам. Муҳим нест ӯ Хави аст ё ягон мураббии дигар, мо ба ӯ эътимод мекунем. Кӯшиш мекунам ки вазъи иқтисодии дастаро беҳтар созам ва барои мураббии нав дар равзанаи трансферии зимистона фаъол бошем. Аз мураббии нав хоҳиш менамоям ки мо футболи зебоу диққат ҷалбкунанда барои мухлисон нишон диҳем. ҳарчи зудтар тӯбро ҳангоми гум кардан баргардонем ва ҳарчи бештар бар рақибон фишор оварда тавонем. мо инро пеш карда метавонистем ва ҳоло низ метавонем. Барселона дорои фалсафаи хоси худ мебошад ки солҳо ба ӯ натиҷаҳои бузург медод ва мо бояд ҳамин философияи худро пеш бурда натиҷаҳои бузургтарини худро такрор кунем ва Барселонаи пешинаро баргардонем. Дӯстон, ин буд пресс-конференсия Жоан Лапорта дар бораи хориҷ кардани Роналд Куман ва таъин намудани Хави. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Ба ғайр аз Хави ки арзандаи дар Барселона тренер шуданро дорад? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.